Ассалому алайкум, занҳои хонашин. Ҳамаи шумоёнро ба кор даъват мекунам. Дар компанияи Faberlic барои кор кардан ба шумо маълумоти олӣ ва забони русиро донистан ҳатмӣ нест аст. Танҳо телефони дастӣ ва интернет кифоя. Ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, нависед. WhatsApp ба шумо ҳатман ҳамаша содда ва оддӣ кардан мефаҳмонем. Регистратсия кардан ва консултатсия ҳамаш бепул мешавад. Марҳамат, занҳои муҳтарам, ба ҳамин рақамҳо нависед. Мо шуморо интизор. Агар хоҳед ки ягон маҳсулоти Faberlicро харидорӣ кардан, мо заказро низ равон мекунем ба адресатон бо скидкаҳош. Ҳатман нависед.